ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Шумо дар канали ютуби ҳуқуқи ман маёправа қарор доред. Ин барномаи тафсир мебошад ва ман Ҷамшед Ёров ҳуқуқшинос мебошам. Дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 305 вуҷуд дорад ки номаш хиёнат ба давлат аст. аз сабаби он ки дар расонаҳои давлативу ғайри давлатӣ, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва дигар воситаҳои ахбори омма истифодабарии калимаи хиёнат ва ибораи хиёнат ба ватан нисбати шахсон бисёртар ба назар мерасад, хостем ки махз дар бораи ҳамин мафҳум аз ҷиҳати ҳуқуқӣ ба шумо маълумот пешниҳод намоем. тибқи матни расмии моддаи 305 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, хиёнат ба давлат ин ҷосусӣ, додани сирри давлатӣ, расонидани ҳар гуна ёрӣ ба давлати хориҷӣ, ташкилоти хориҷӣ ва ё ягон намояндаи онҳо дар фаъолияти зидди давлатиашон мебошад, ки ин фаъолият бар зарари истиқлолияти мо, бар зарари дахлнопазирии арзии ҷумҳурии Тоҷикистон, иқтидори мудофиавии он ва ё амнияти берунии ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда шудааст. ва яке аз шартҳои асосӣ ба ин модда ба ҷавобгарӣ кашида шудани шахс ин ҳатман бояд ки шаҳрванд шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро дошта бошад. агар амалҳое ки дар боло номбар карда будем шахси бешаҳрванд ё ки шаҳрванди дигар давлат содир карда бошад, ин ашхосро бо дигар моддаҳои кодекси ҷиноятӣ ба ҷавобгарӣ мекашанд. мисол бо моддаи 308 кодекси ҷиноятӣ, яъне ҷосусӣ, мумкин аст ки онҳоро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашанд. яъне ки барои хиёнат ба давлат бояд фақат шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. аз ҷиҳати таркибӣ моддаи 305 аз ду қисм иборат мебошад ва қисми якуми он барои хиёнат ба давлат ҷазоро дар намуди маҳрум кардан аз озодӣ аз 12 сол то 20 сол бо мусодираи молу мулк муқаррар кардааст ва қисми дуюми он ҷазои мутобиқи қисми дуюми ҳамин модда пешбинӣ шуда албатта ки вазбинтар аст ва дар ин ҷо агар шаҳрванд ин амалро, ин хиёнат ба давлатро такроран карда бошад ё ки ин хиёнат аз тарафи хизматчии ҳарбӣ содир шуда бошад, бо истифода аз мақоми хизматӣ содир шуда бошад, ё ин ки дар вазъияти ҷангӣ ё дар ҳолати ҷангӣ, инчунин агар дар ҳолати рецидиви хавфнок ё ки дар ҳолати рецидиви махсусан хавфнок содир карда шуда бошад, пас ҷазо маъмулан вазбинтар карда мешавад ва бо маҳрумият аз озодӣ аз муддати 15 сол то 25 сол ва ё ин ки умуман якумра аз озодӣ маҳрум кардан ҷазо мутобиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ карда шудааст. дар ин ҷо зарур аст ки як чизи дигарро низ қайд кунем. агар шахсе ки ҷиноятҳои мазкурро ки дар ҳамин модда амалҳое ки дар ҳамин модда пешбинӣ шудааст содир кардааст ва инчунин агар он ҷиноятҳои дар моддаи 306 яъне ғасби ҳокимияти давлатӣ, 308 ҷосусӣ содир кунад, агар ихтиёрӣ ва бо сари вақт огоҳонидани мақомоти ҳокимиятӣ ё ки бо дигар усул ва пешгирии зарари расонидашаванда мусоидат карда бошаду дар кирдорҳои ӯ ягон таркиби ҷинояти дигар дида нашавад, метавонад ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шавад. дар ин ҷо як монандӣ бо моддаи 307 дида мешавад ки шахс метавонад ки бо пешгирӣ кардани оқибатҳои ногувори ҳамин амалаш огоҳ кардани мақомотҳои дахлдор худро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ бо ин модда озод кунад. тавре ки шумо мебинед, қонунгузории Тоҷикистон вобаста ба хиёнат ба давлат хеле сангин аст. хеле ки дидем камтарин муҳлат ин 12 сол аст ва болотарин муҳлат ин якумра маҳрум кардан аз озодӣ мебошад. сабабе ки парвандаҳои ин гурӯҳ ба категорияи парвандаҳои дорои сирри давлатӣ дохил мешаванд, мақомот дар бораи шумораи ин парвандаҳо, дар бораи ҷузъиёти ин парвандаҳо умуман ягон чиз нашр намекунад ва дар ин ҷо ман фикр мекунам ки агар бештар қисми хотимавии ҳамон ҳукмҳоро ба мо мегуфтанд ки кӣ чӣ гуна кадом амал тақрибан содир кардааст, беҳтару хубтар мешуд ва яке ошкорбаёнии судҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро нишон медод.
ҳоло биёед ба он амалҳое ки шуморо тибқи он мумкин аст ки ҳамчун хиёнаткор ба давлат, ҳамчун хоин эътироф кунанду маҳкум кунанд, назар кунем, дида бароем ки ин амалҳо кадом амалҳо мебошанд. яъне ки хиёнат ба давлат гуфта чиро дар асл меноманд. аломатҳо ва шаклҳои хиёнат ба давлат чунин мебошанд. якум ин ҷосусист. чӣ хеле ки дар диспозитсия ҳамин модда омада буд, якум ин ҷосусист. ҷосусӣ чист? ҷосусӣ яъне ки агар одам маълумотеро ки сирри давлатиро ташкил мекунад ё маълумоти дигаре ки дигар ашхос, дигар ташкилоти хориҷӣ, давлати хориҷӣ набояд донад ва онро мумкин аст ки бар зарари Тоҷикистон истифода намояд, чунин маълумотро ҷамъ мекунад. диққат кунед, ҳатман бояд ҷамъ кунад ин маълумотро, ё ин ки медуздад ва барои интиқол ба давлати хориҷӣ ё ин ки намояндаи давлати хориҷӣ ё ки ташкилоти хориҷӣ барои интиқол доданаш дар худ нигоҳ медорад. инро ҷосусӣ меноманд. сарфи назар аз он ки қонунгузор барои ҷосусӣ ки танҳо шаҳрвандони хориҷӣ ё шахсони бешаҳрвандро дар бар мегирад, масъулияти ҷудо кардааст, моддаи 308 ин маънои онро надорад ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар мавриди содир кардани чунин амалҳо ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд. албатта ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд, вале ки моддае ки нисбати онҳо татбиқ карда мешавад маҳз моддаи ҳамин 305 хиёнат ба давлат ҳисобида мешавад, ки мо дидем ки муҳлати ҷазои ӯ он хело ҳам гаронтар аст. ва ҳатто метавонем иқрор шавем, гӯем ки нисбат ба ҷосусе ки шаҳрванди хориҷӣ аст, ҷосусе ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошаду бар зидди давлати худ фаъолият мебарад, ҷазои ӯ вазбинтар аст. барои ҷосус яъне шаҳрванди хориҷӣ муҳлати ҳадди аксари ҷазо то 20 сол аст, вале ки чӣ хеле ки пештар гуфтам, муҳлати ҳадди аксари ҷазо дар ҷумҳурии мо барои ҷосусони худии мо ин ҳукми абад ҳисобида мешавад. дуюм амале ки аломатҳои хиёнат ба давлатро нишон медиҳад, ин додани сирри давлатӣ ба давлати хориҷӣ, ташкилоти хориҷӣ ё ки намояндаи онҳо ҳисобида мешавад. дар барномаи алоҳида мо бо шумо дар бораи сирри давлатӣ ва ҷузъиётҳои чӣ гуна будани сирри давлатӣ ва тамоми паҳлӯҳои ин масъала гуфта мегузарем, чунки як мазмуни калоне ҳаст ва барномаи махсусро талаб мекунад. вале дар ин ҷо қайд карданӣ ҳастам ки пеш аз он ки сирри давлатиро ба касе интиқол диҳед, мантиқан шумо бояд дастрасӣ ба ҳамин сирри давлатӣ дошта бошед. яъне ки сирри давлатӣ ба шахс бояд дар асоси фаъолият кардани ӯ дар ягон мақомот ва ё ягон идораи давлатӣ ки вазифадор будан дастрас бояд бошад. дар ин ҳолат шахсе ки маълумотро ба давлати хориҷӣ интиқол медиҳад, ба хубӣ худаш дарк мекунад ки ин маълумот дорои сирри давлатӣ аст, чунки чунин маълумотҳоро беҳичи ба касе намедиҳанд, онҳо бо имзо гирифта мешаванд ва ҳатман дар болои ин ҳуҷҷатҳо муҳр ва сикаҳои махсуси қайдкунандае ки ин маълумот дорои сирри давлатӣ мебошад қайд карда шудааст ва ашхосе ки ин гуна ҳуҷҷатҳоро ба касе интиқол медиҳад, месупорад, баръало медонад ки амали ӯ амали ҷинояткорона аст. аммо низ вазъиятҳое метавонанд ба вуҷуд оянд ки шахс маълумоти махфиро мисол дар рафти суҳбат аз дӯсти худ, аз шиносаш, мисол аз ҳамсояаш, аз ҳамкораш мефаҳмад ва онро ба давлати хориҷӣ, ба намояндаҳои давлати хориҷӣ интиқол мекунад. инчунин муҳим аст ки чунин маълумотҳои дорои сирри давлатӣ метавонанд ки бо дигар роҳҳо, мисол бо роҳи ҷиноят, бо роҳи дуздидан, ғоратгарӣ ба даст оварда шаванд. дар ин мавридҳо хусусияти дастрасӣ доштан ба сирри давлатӣ ягон моҳияти асосӣ ҳисобида намешавад. асос он аст ки маълумоти сирри давлатӣ ба дасти касе афтодааст ки онро ният дорад ба намояндаи давлати хориҷӣ, ба намояндаи ташкилотҳои душманона ки бар муқобили амнияту бар муқобили маъифати ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунад интиқол медиҳад ё ин ки нияти интиқоли онро дорад. яъне фақат далели он ки ҳамин интиқоли маълумоти дорои сирри давлатӣ вуҷуд дорад бас аст. дастрасӣ он қадар ҳам шарти муҳим ва асосӣ нест. сеюм аломати
خیانت به دولت، خائنی، این رساندن کمک به دولت خارجی در فعالیت‌هایی که بر ضد امنیت تاجیکستان نگرانیده شدند. این کمک‌ها می‌توانند چند نمود باشند و من آنها را به چند کاتگوری تقسیم کردم که در اینجا با شما می‌خواهم معلومات مفصل‌تر نسبت آنها دهم. یکم، این کمک‌های مالیوی می‌توانند شوند، یعنی که همچون دستگیری مالیوی تشکیلات‌هایی که بر ضد جمهوری تاجیکستان فعالیت می‌کنند فهمیده می‌شود. با این تشکیلات‌ها بشبهه تمام خدمات‌های مخصوصی خارجی و همه تشکیلات‌های خارجی داخل می‌شوند که فعالیتشان در جمهوری تاجیکستان منع است. حالت‌های ممکن شود که شهروند را برای رسانیدن کمک به یگان تشکیلات بین‌المللی حقوقی و مثال می‌بریم به یگان تشکیلات اکولوژی با ماده 305 به جوابگری کشند. در این حالت در مرافع سودی باید اثبات کرده شود که چی گونه همین معلومات انتقال داده شده و فعالیت آن تشکیلات به بخطری به امنیت تاجیکستان ضرر میتوانست رساند. دوم کاتگوری یوری، این یوری مادی و تکنیکی است. در اینجا امکانات زیادی موجود می باشند. شما می توانید مثال یگان نمونه و محصولاتی که برای جاسوسان خارجی خیلی هم ضرور است با آنها پیشنهاد کنید. ماشین مثال برای انتقال دادن چنین معلومات و چنین نمونه های تکنیکی رو استفاده برید و غیره و غیره. سیوم کمک نمودی کمک، این کمک های مشورتی حسابیده می شود. در این مورد می توان هر گونه توضیحاتی که شخص درباره فعالیت دستگاه، یگان اسباب، درباره فعالیت تشکیلات ها، ساختاری تشکیلات ها، وزارت، اداره ها و اینچنین مثال حرکت قوه‌های مسلح که شخص تصادفاً در کوچه دیده است، در یگان جا دیده است فهمیده شود. یعنی که مشورت دادن، معلومات پیشنهاد کردن. اگر چنین معلومات با مقصد استفاده آن بر ضد امنیت جمهوری تاجیکستان البته که انتقال داده شود، این جنایت حسابیده می شود. و کاتگوری دیگر، این کاتگوری عمومی رساندن کمک ها می باشد، یعنی دیگر کاتگوری ها می باشد. در این کاتگوری فهمیده می شوند آن کمک هایی که با گفته های بالا، یعنی مادی، تکنیکی، مالیوی، مشورتی دخل ندارند و آنها با واسطه یا بی واسطه یا که توسط میان روها با تشکیلات های خارجی با نمایندگان آنها رسانیده می شوند. خصوصیت مهم و فرق کننده آن همین کمک ها آن است که در آن البته که باید موافقه با یک دولت خارجی، یک تشکیلات خارجی یا که نمایندگان آنها باید صادر کرده شود. البته باید اول موافقه باشد، بعد میتوان اشخاص را با رسانیدن دیگر کمک گفته به جوابگری موید خیانت به دولت جلب کرد. خیانت به دولت این جنایت برقصدانه است، یعنی که شخص نمیتواند خیانت به دولت رو تصادفاً کند، از نافهمی کند، یعنی که دیده و دانسته این عمل صادر کرده می شود و جوابگری جنایتی علاقه از سن 16 سالگی برای آن آغاز کرده می شود و شرط اساسی نه اینکه آن است که معلومات به دست دولت خارجی رسد، نیتی علاقه رسانیدن چنین معلومات یاردم کردن و فعالیت ضد دولتی تشکیلات های خارجی بر ضد تاجیکستان این علاقه جنایت حسابیده می شود. مهم آن می باشد که مثال شهروند با نیت انتقال معلومات های دارای سری دولتی رو در خود، در خانه خود، در جای کاری خود یا که در یگان پنهانگاه دیگر جمع کرده است و نیت آن رو به دیگر جا انتقال دادن رو داشت. ولی اگر شخص معلومات عمیق و خیالات، بافته های خود رو جمع کند و نیت داشته باشد که آن را به دولت خارجی، یگان تشکیلات خارجی پیشنهاد کند، مثال میگیم به فیسبوک، به ترو، به مصد، یگان جای دیگر، این علاقه ترکیب جنایت رو نشون میدهد، چون که معلومات واقعی نیست و شخص رو، شهروند رو ممکن است که با چنین عملی ساده لوحانه او رو به جوابگری جنایتی کشید. خیلی که دوستان دیدیم از آن تفسیر ماده 305 که از ادبیات علمی هم گرفته شدند، از تجربه روزگار و زندگی هم گرفته شدند، ما میبینیم که خیانت به دولت این فقط جاسوسی است
додани сирри давлатӣ аст, расондани ҳар гуна ёрӣ ба давлати хориҷист, ба ташкилотҳои хориҷист ва ё ба ягон намояндаи онҳо бар фаъолияти онҳо ки бар зидди ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда шудааст ҳисобида мешавад. яъне ки фақат ана ҳамин амалҳо таркиби ҷиноятро ба назар доранд ва фақат дар натиҷаи ҳамин амалҳо шахсро мумкин аст ки ҳамчун хоини ватан, хиёнаткор, ватанфурӯш метавонем ҳамчунин гӯем номбар кард. ва дар ин ҷо мо ягон аломати ҷиноят ба монанди танқиди намояндаи ҳокимият, танқиди ягон ниҳод, танқиди вазорату идора, танқиди фаъолияту корубори онҳо ё ин ки ягон намояндаи ин вазоратҳоро намебинем. яъне ки шахсро фақат барои танқид кардани ҳукумат, давлат, танқид кардани ягон намояндаи он хоин номидан, ин оддӣ карда гӯем, сабук карда гӯем, ин нодуруст мебошад ва аз дараҷаи саводнокии ҳуқуқии ҳамин шахс нишон медиҳад. ва ман фикр мекунам ки мо ҳарчи бештар агар дар истифодабарии чунин ибора ва калимаҳо ҳамчунин ба монанди хоин, ватанфурӯш, фалону фалон, агар мафҳумҳои ҳуқуқии ҳамин ибораҳоро донем, бо тафсири ин моддаҳо шинос шавем, беҳтару хубтар мебуд. умедворам ки маълумоти овардашуда барои шумо хеле ҳам муфид хоҳад буд ва як дараҷа ҳам агар ҳам тавонистам ман донишҳои ҳуқуқии шуморо дар ин соҳа мукаммалтар кардам. агар пешниҳод, илова дошта бошед, шумо метавонед ба рақамҳое ки дар описания, дар тафсири ҳамин барнома оварда шудааст ба мо дар алоқа бошед. ҳарчанде ки метавонем ба шумо кӯмак мекунем. дар ин ҷо ташаккури бепоёни худро ба шумо тамошобинони муҳтарам изҳор мекунам. то боздид, то барномаҳои дигар.